дуруд бинандаи азиз, хуш омадед ба мавсими нави интеллект шоу ва дар мавсими навбатии бозии аввал аст ва имрӯз аз ин мавсим тими изотроп дар меҳмони мо аст ва фикр мекунам ки бо як бозии хуб мавсими нави бозии зеҳнии интеллект шоуро шурӯъ мекунам. хуб, ман саймона изҳори сипос мекунам барои ҳамаи онҳое ки барои баргузории мавсимҳои гузашта ва мавсими нав сам мегузоранд ва гузоштанд. хуб, ташаккур мегӯям ба муаллифони саволҳо ки тӯли ин ҳафта низ аллакай чанд саволи худро фиристоданд барои мо. ташаккур мегӯям барои тимҳои нав ки воқеан дар маҳфил ё дар мавсими нав номнавис шуданд ва шумо рӯзҳои наздик ё ҳафтаҳои наздик онҳоро дар эфир хоҳед дид. ва умедворам ки ин мавсим низ ҷолиб хоҳад буд. табист ки аз хато аз камбудиҳо орӣ нест ва мо паёмҳои ё навиштаҳои бачаҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ вобаста ба ин бозӣ, вобаста ба ҷанбасти бозӣ, вобаста ба саволҳо, ман вобаста ба мавзӯи гуногун хондем ва ман аз аъзоёни маҳфили интеллект шоу аз иштирокчиён хоҳиш мекунам ки шумо анҷоми мавсимро интизор нашавед ва мувофиқи низомномаи бозӣ ки умедворам шумо ошно ҳастед, шумо баъди ҳар як бозӣ метавонед хатӣ бинависед ва пешниҳод кунед. мо камбудиҳоро раҳораҳ ислоҳ мекунем. хуб, ва ҳама пешниҳоди шуморо албатта ба назар мегирем агар дар доираи ин барномаи мо ё дар чаҳорчӯбаи пешниҳоди барномаи мо меғунҷад. хуб, ман ҳоло шуморо бинандаи азиз бо аъзоёни тими изотроп шинос мекунам ва баъд бозиро шурӯъ мекунем. дар ҳайати ин тим имрӯз ширкат дорад муҳаммад обидов, сайфулло ибодов, дилшод ашуров, хусрав саидов, фирӯз расулов ва сардори даста аслиддин нурмаҳмадов. қоидаҳои бозиро мо дигар накардем, ҳарчанд дар ин мавсим мо якчанд яъне ки имконияти дигарро бароятон пешниҳод мекунем, имконияти зангзанӣ, имконияти бо баъзе имкониятҳои дигар ки албатта дар рӯи мизи шумо онҳо пайдо мешаванд дар қатори саволҳо ва шумо албатта ҳамин гуна имкониятро ба даст меоред. яъне бозӣ дар ин мавсим бозам ҷолибтар ва шавқовартар мешавад. ман қоидаҳои бозиро такрор намекунам, зеро ки чизи нави он ҷо нест. қоидаи аз ҳама асосӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд ва як дақиқаи вақт баротон пешниҳод мешавад. агар ҷавобро медонед, вақте ки мо аз фурсат истифода набурдем, метавонед ҷавобро пешниҳод кунед ва як дақиқаи иловагӣ бигиред. марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. аз рӯи яке аз фарзияҳо заминаи пайдоиши он ба як шаҳре дар ҷануби итолиё иртибот дорад ва аз рӯи фарзияи дигар пайдошавии он вобаста аст ба як рӯзе ки дар Русия сар аз соли 1912 таҷлил мешуд. гап дар бораи чӣ меравад? аз рӯи як фарзия он чиз ё ҳамон ном иртибот дошт ба як шаҳре дар ҷануби итолиё. аз рӯи фарзияи дигар он ба як ҷашне ки ё рӯзе ки қайд карда мешуд дар Русия сар аз соли 1912 иртибот дошт. гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. дем Валентина бошад. италия ба Валентина гуфтаги шаҳр ҳаст. дар Русия Валентина бо чӣ шуда метавонад? ҷануби Италия гӯяд Валенсия чӣ гап дорад? соли 1912 дар Русия чиза ҷашн мегиранд. чӣ буд ҳамин соли 1912 таърих инқилоби октябр. рӯзи октябр ягон праздник нест. октябр Италия, ҷануби Италия, шаҳрҳои Италия чи хеле ҳаст. Рим ҳаст, Палермо. Ситсилия трафикан ҷазираи Ситсилия тарафи ҷануб дорад. бо чӣ вариантҳо?
Палермо, бо чи аст? Рим, Клуб кати ягон чиз ваш. Гладиатор, Гладиатор. Рим, 1912 Ид. уже Россия кати. Мисол ду чизе ки дигар. Вавилон ва инҷо нест. 1912 Россия, 1912 Россия. Садсолаги вай буд ба ҷанги ҷанги сарсола. ҷанги сарсола буд. 1912 як ҳам католикон ҳам христиан. Неску шаҳр, неску ҳам хеле раҷдествонӣ, хеле неску шаҳр. Шаҳри ҷануби Италия, Италия ба чӣ? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? аз дастаи мо муҳаммадҷон ҷавоб медиҳад. Маромад. Муҳтарам ҷаноби ровӣ, ба фикри дастаи мо ин рӯзи Валентина мебошад, ки шояд ки дар ҷануби Италия шаҳр бо номи Валентина бошад ва аз соли 1912 дар Русия маҳз ҳамин рӯз рӯзи Валентина, рӯзи ошиқон ҷашн гирифта мешавад. рӯзи Валентин. Валентин, бале, Валентин ё Валентин. хуб, ҷавоби шуморо фаҳмидем. Ин як санаест ки онро баъзеҳо таҷлил мекунанд ва ба 14 феврал иртибот дорад. ва аз ин сана фурӯшандаҳо манфиати бисёр мебардоранд, не? ба хотире ки онҳо дигар ба заминаи пайдоиши ин ҷашн аслан коре надоранд. ҳамон рӯз савдошон хуб мешавад ва мардуми зиёд аз онҳо харид мекунанд. ҳарчиро ки бадтар онҳое ки тӯҳфа гирифтанд он чиҳоро албатта мепартоянд. хуб, бояд гӯем ки ҷавобе ки шумо инҷо пешниҳод кардаен ҷавоби дуруст набуд. инҷо гап дар бораи ширини Наполеон мерафт, торти Наполеон. ва ин шаҳр дар ҷануби Италия аст. ва як фарзияи дигараш ин аз рӯзи масалан аз Русия пеш кардани ба қавли Наполеон Бонапарт ине ки гӯё ки таҷлил мешавад аз соли 1912 ба ин ҷониб. ва ҳамон шаҳре ки гуфтем дар Итолия аст, ин шаҳри Неаполь аст. Неаполи. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. чаро филми шахсе ки рӯ ба ҷониби он чиз дорад, яъне он чизро бояд шумо пайдо кунед, мавриди танқид қарор гирифт муаллифони ин филм ва аз ҷониби мунаққидон ва муаллифонро ҳатто ба ғарбгароӣ маҳкум мекарданд. чаро? хуб, ин филм ном дорад одаме ки яъне рӯ ҷониби он дорад. рӯ ҷониби чӣ ё рӯ ҷониби куҷо? яъне шумо бояд ёбед ки ин филм чӣ ном дорад, шахсе ки рӯ ҷониби куҷо ё чӣ дорад ва асоснок кунед ки чаро онҳоро танқид мекарданд. маромад фикр кунед. инҷа рӯ ба ҷониби чӣ шуда метавонад? ғарб ягон элементи ғарб, ягон рӯ ба ҷониби Аврупо. офтоб, офтоб уже не шарқ офтоб, буд чӣ варианту? моҳтоб, онҷо Атлантика, уқёнуску, чӣ мешавад мисолан варианту ба человек имин ҳамин бора рӯ ба сӯи рӯ ба ҷониби ин аз ҷониби дар ғарб гароӣ. ӯ давраи инқилоб Ленин ӯ вақт чӣ хеле буд, ягон чӣ буд? рӯ ба сӯи илм чӣ шуда метавонад? мисол аз Пётр як маълум аст ки рӯ ба сӯи Аврупо буд. ситораҳо чӣ? Астрономия, осмон, рӯ ба осмон, ситораҳо расм. ғарбгароӣ буд. барои чӣ ғарбгароӣ? значит ҳамин чиз дар давраи СССР буд ё ки давлатҳои худамон? ғарбгароӣ яъни давраи СССР чӣ буд уҷо? рӯ ба сӯи Аврупо ба фикр рӯ ба ҷониби Аврупо. одатан ғарба вай мегуфтам, масалан буржуа. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад?
ягона чизе ки ба сари мо омада истодааст ҳамин шояд ки рӯ ба ҷониби аврупо бошад номи кино, номи филм. Человек идет и на. خب یعنی که این فیلم نام دارد شخصی که رو جانب اروپا دارد. برای همین یعنی که همین گونه در نام این گونه آشکار نوشتند و این زمان شوروی بود و برای همین منقدان این فیلم تنقید کردند، گفتن که خوب نیست که یک شخص رو جانب اروپا داشته باشد. همین طور؟ کосмос برآمدن. کосмос خوب برآمده بود. اینجا همین یک کلمه است و همین کلمه وقتی خیلی زیاد تکرار بشود در نشریه خبری هم در تفسیرها و در هر کجا کارشناسان هم کلمه را زیاد استفاده میبرند. خب و همون کلمه را شما باید یابید. دیگه معلوم میشد که человек идет на نامی همین فیلم است. دامون شما میبینید. رو به جانبی человек идет на. خب یعنی که یک چیزی را شما باید یابید که با نظر داشتی همون نام در فیلم گفته نشده است. نه کلمه اروپا است در فیلم، نه امریکا، یکم کلمه نیست. شخصی که یعنی از پشتی آن یا رو جانب آن می رود و منقدان این فیلم تنقید کردن سخت و مؤلفان را حتی به غربگرایی متهم میکردن. شما باید یابید که همون یک کلمه چی است. За солнцем, ба сӯи офтоб, рӯ ба ҷониби офтоб. Человек идет за солнцем. Чаро баъд ба ғарбгароӣ муттаҳам кардан муаллифони ин филмро? Барое ки офтобам аз шарқ мебарад, ғарб меравад. ҷавоб комилан дуруст аст. Офарин. Хуб, ман рости шумо бисёр кӯшиш кардем, чун ҷавоби дуруст дар миёни ҷавобҳои шумо ки буд. Ман нахостам ки як бора гӯям ки ҷавоби нодурусте ки пештар доштед инро қабул кунем ва شما با ناامید شوید مراتب دوم. از این رو یعنی که جواب درست شما یک ایلاج کرده یافتید. خب سوالی رقم یک توجه کنید با سوال آن اثر نثری است که در اساس حجت، واقعیت، رویدادهای دلچسب، حادثه ها و شخصیت های شناخته واقعی نوشته می شود و نسبت به دیگر ژانرها اینجا تخیلی نویسنده موقع محدود دارد و در ادبیات جهانی نیز آن چیز را با پیدایش مطبوعات وابسته می‌دانند. اولین نمونه همان چیز در اروپا پیدا شده و بعضی نشریه‌ها این چیز را چاپ کرده بودند و بعدتر گروهی قلمکشان از انگلیا و فرانسه و آلمان و ایتالیا و حتی روسیه کوشش می‌کردند که نوشته‌های آنها از هر جهت به واقعیت‌ها نزدیک باشند. و سر سالهای 30 و 40 عصر 19 در کشورهای گوناگونی دنیا همان چیز یک واسطه تبلیغ و تشویق و آماده سازی مردم به دیگرگونی‌های کلی سیاسی و اقتصادی گردید. اینجا گپ درباره چی می‌رود؟ این یک اثر نثری است که در اساس حجت، واقعیت، رویدادها، حادثه‌ها از حیات شخصیت‌های واقعی نوشته می‌شود. مرامت فکر کنید. роман шуда метавонад? роман кадомаш асоснуктар? основано на реальных событиях.
چیز فایدهش дар рамонтои сиёсӣ истифода бурд. пайдоиши матбуот ба чӣ тавр мегирад? газета ба ҳақиқата наменависанд? рӯзномаҳо ба вобаста ба ҳаҷмаш ҳаҷм калон мешавад агар раман Тарҷимаи бошад ҳол, повест Не, не, мешавад. не, ба рафта Я варианти газета дига. чизи сиёсӣ ҳам дорад ки паҳн мешавад хабар. Комиксо буд ку мисол мегирем журналҳое ки комикс мисол мегирем фантастика ҳамин обични газетае ки имрӯз ҳаст ку ҳамун чиза расмои вай ҳастанд, ку таваккалӣ наменависад ягон Асари рӯйдод шавад насрӣ, ку бачо, асари ина насрӣ, гӯш ку бинаси шеър не. о текст охе нигоҳ кунед. газетаи тексти бурад Номаш чӣ? ҳуҷҷат воқеият рӯйдод ҳаёти шахси як каси дигар менависад ҳамин номша чӣ мегӯяд? обични рӯзномаҳое ки нав Узо пайдо ҷада шуда асар гап рафта, асар гуфтам дар класс. Асар он асари насрӣ асар газета аввал дар шакли насрӣ пайдо шуд ҳамонҷо моменти сиёсӣ шавад. ана нигоҳ газета кунед, метавонад барои сиёсӣ сиёсӣ шавад барои эълон чӣ мешавад таблиғот ҳақиқат ба назик нест гуфтам. сиёсӣ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба савол аз дастаи мо муҳаммадҷон ҷавоб медиҳад. маромад карикатура ба фикри дастаи мо вақте ки дар савол гуфта шуд он асари насрӣ дар асоси ҳуҷҷат воқеият рӯйдодҳо ҳаёти шахсӣ яъне ки он чизе ки воқеият дорад ва инчунин ҳатто барои таблиғот дар вақти рӯйдодҳои сиёсӣ истифода шудагӣ ба фикри мо ҳамон газета яъне ҳозира рӯзномаҳое ҳаст газетҳое ҳаст шояд ҳамон бошад ки дар газетаҳо асосан чизҳое ки дар ҳақиқат шудагиаст ҳамонро менависанд дар шакли насрӣ ба назартон газета ин як асари насрӣ аст? дар шакли матн нависта мешавад на балки дар шакли шеъру ғазал но хеле ине ки насрӣ аст. ё Аз ин нуқтаи назар. боз метавонад карикатураҳо бошад карикатураҳо бошад яъне ҳамун тасвирҳо тасвирҳо ҳамчун танқидӣ да ҳамчун барои бале ягон масъалаи танқид кардан мисли он ки як забон мегӯям мо як маҷалаи бисёр ҳаҷвию танқидӣ доштем бо номи чӣ ном дошт? баландтар хорпуштак ном дошт ва ҳоле ҳам ҳаст ин маҷала. шояд латифаҳо бошад ва анекдот он замон мардум ин қадар ҳарос доштанд аз ин маҷала. хуб ҷавоби шумо кадом аст? шумо якчанд вариант пешниҳод кардед кадомша интихоб кунем кадомша бигирем? кадомаш дуруст боша ба фикрам кадомаш дуруст бошад? карикатура ба фикрам карикатура. хуб инҷо мутаассифона ки карикатура варианти дуруст нест. варианти аммо варианте ки аввал пешниҳод кардем варианти наздик буда варианти газета буда. Ав- анамин варианти газетам варианти дуруст нест. инҷо гап дар бораи очерк мерафт. повеста очерк ин қиссаи мустанад ё очерк ва ин як чизи бисёр маъмулӣ аст ва хуб ном дорад очерк ё қиссаи мустанад. саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. замони Ивани Чор ҳамин гуна пулҳое дар муомилот буданд ки дар онҳо сурати як савора дар даст найза тасвир шуда буд. ҳамон гуна пулҳо чӣ ном доштанд? савол фаҳмост? грозный агар фаҳмост як дақиқа вақт доред барои фикр кардан. маромад ҳамин вай катас найза дошт чӣ сика буд сиказанӣ буд ку як вай яку русикати буда гиста Ивани Чор давраи вай ба ҳамин копейка ҳамин чизҳо аз ҳамон вай пайдоштагӣ сиказанӣ танга пайдоштагӣ танга не пули вай давраи чор ба Иван Грозный ба вақти бозӣ пешина буда хотирам бошад Я бур дигар? срай карда будем якуми бор давраи вай ба Иван Грозный ба гуфтаги будем ба фикрам танга предположение дорам просто десятина мегуфтам червонец мегуфтам ҳар як оила бояд 10-ю часть
Тез. рубит мегитон, рубл ай калимаи рубит пайдо шудагӣ. Буридам? Копейка бисёртар ма картои копейка. Ҳам копейка аз калимаи ҳамон. Барои чӣ наиза буд значит? Барвақт не копейка. Иван Грозный асри 15-16. Мақсад ҳамин ранге ки мо масалан сомонӣ гирама аз ҳамон пеш аз ҳамон таърих мо гирифтан мондагием. Ё ваёям ҳамон ай таърихшон гирифтан. Тин чӣ? Не, ину набурмад. Сум набурмад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Савол бисёр ҷолиб буд. Замони Ивани Чор ё Иван Грозный тавре ки ин гуна лақаб дошт. Ин гуна пулҳое вуҷуд доштанд ки дар онҳо сурат як савора буд, дар даст найза дошт. ҳамин пулҳо чӣ ном доштанд? ва ман ёдрас мешавам ки инҷо гап дар бораи Ивани Чор меравад. хуб ва и солҳои 1533 1547 агар хато накунам ва 1547 то 1584 ин ҳамон ҳокимияташ аз январи 1547 то марти 1584. хуб чӣ ном доштанд ин пулҳо? Хуб, яке аз ҳамон ҷавобҳое ки мо дорем, ин десятина ном дорад. хуб ё ин ки ба фикрам як маънои дигарам дорад, червонец мегӯям. ҳамон пулҳое ки номинали 10 доранд, мисол худамон 10 сомона дорем ку, ба монанди ҳамон. Шояд ҳамон чиз бошад, десятина ё червонец. Гривна, грозна алоқаманд надорад? хуб яъне ки ҳамин варианта пешниҳод мекунем. Бале. Грузин. хуб дар он пулҳое ки шумо мегӯед ном доштанд червонец, ин тангаҳои империяи русӣ буданд ва ҳамчунин замони шӯравӣ низ ин буд, замони Пётри Яку Елизавета ҳам буд, ном дошт Андреевский червонец. Бале. хуб ва ҳамон пулҳои 10 рублара мегуфтанд ҳамин тавр. Бале. 10 рублара ин тавр ном мегирифтанд. хуб ва он ҷо то ҷое ки ман медонам ва ҳамин акси ин пулҳо оли дар телефони ман ҳаст. он ҷо ду акс аст, дар тарафи дигараш як акси дигар ва дар миён як уқоби дусара аст. хулоса ҷавобе ки шумо пешниҳод кардаед, ин ҷавоби дуруст набуд. ин пулҳо копейка ном доштанд. Копейка. ин мегӯяд як ҷавоби бисёр сода доштанд. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳамин гуна қиссаҳо ва ривоятҳое ҳам ҳаст ки он чизро ҷопониҳо дар замони Мейдзи фикр карданд. хуб ва як ҷузъи воқеан ҳам ҷудонопазири хонаҳои ҷопонӣ буд он чиз. ва ҳоло ҳам он чиз ҳаст. хуб ва дар Ульяновск бошад барои он чиз ҳатто муҷассама гузоштанд. гап дар бораи чӣ меравад? масалан он чизро мо ҳам дорем, вале масалан дар гузашта ҳамин одати ҷопониҳо воқеан ҳам ғайриоддӣ ба назар мерасид ва онҳо ин чиро ҳамчун як ҷузъи бисёр муҳим ва таркибии хонаҳои худашон карда буданд. ва ҳатто ҳамин гуна қиссаҳо ҳам ҳаст ки мегӯянд ина ҷопониҳо фикр карданд ҳамон чиро дар замони ҳамон давраи Мейдзи. хуб ва дар Ульяновск бошад муҷассамаи он чиз гузошта шудааст. хуб марамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед ки
гап дар бораи чӣ меравад? Катана Киса шуда ривоят? мисол. Хукко гуфтаи гап буд ку воно хеле чӣ мегуфтам фраза ё ваёи японӣ буд ку бо ақли буд. Хуккоми чӣ буд? Мумкин шояд ҳамин одам буд Ульяновск бо ҳайкалша монда. Як чиз ҷузи хона. جزئی جدامپذیری خونه شمشیر جدا می‌کنه Аё фақат самурай шамшер Катана бу чи аст? درای وی طرف ай бамбук хонаҳода чӣ биринҷ ва ё биринҷ бисёртар Не, ҷузи хона. ҷузи хона Ягон ҷои ва хеле вай هیچ дорад. کمش Пештоқи хона ҳаст мисол хеле вай мекунад болоша. судоку Судоку. японски чӣ Вай аст нест ягон. бейсбол Япония ва бейсбол ҳам машҳур ягон меч رنگ او توای است که طوری در دوای میکنن Чи? хукко буд ай ҳама чизи худоя чӣ шудааст Катана шуд. хилоф шуд аммо Хилофу? Шамшер. шамшер шуд Шамшер. киноҳо Шояд бошад ҳамин чиз. Ки ман медонам ки вай ба Россия ба хеле чанд ҷош ба. Бо чи? Варианти карате мисол. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори дастак кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? Хуб мешуд як бор ба савол равшанӣ меандохтед баъд кӯшиш мекунем ҷавоб диҳем. масалан ҷопониҳо дар гузашта онҳо ҳамин чизро як ҷузъи хонаҳои худашон анҷом дода буданд яъне ки дар ҳама хонаҳо ҳамин чиз буд дар ҳоле ки масалан дар хонаҳои мардумони дигар ин чиз набуд ва акнун ҷопониҳо бо ҳамин тарз нишон медоданд ки онҳо нисбат ба дигарон як андоза хуб покизатару поккор ҳастанду ҳамин чизо ҳаст хуб ва яке аз нишонҳои ҳамин гуна тоза ва озода будани онҳо аст ба қавле ва дар Ульяновск бошад ҳамин гуна барои ин чиз муҷассама гузоштанд пеши пойафзол кашта дуромадагӣ добрупаша дарошкаи гап дар бораи чӣ меравад? ҷоруб агар ки аз нуқтаи назари тозагӣ ва озодагӣ фикр кунем ягона варианте ки ба сари мо омада истодааст ин шояд ҷоруб бошад замоне ки масалан таҷҳизоти чангкашак набуд дигар ҳам ҷоруб аст ё ин ки қутӣ барои партов урна мегӯянд ё ин ки дарошкаи таги дар медуромадагӣ пойафзол кашида дуромадан гилемча гилемча аст биринҷ метавонад бошад биринҷ ҷоруб наздиктар аст ва аз як нафар пурсиданд ки ҳамон гилемча чӣ мешавад шояд бо забони англисӣ медонед чӣ ҷавоб додааст? Welcome гуфтааст рост мегуфта барои ки дар он гилемчаҳо аксаран ҳамин калимаро менависанд шояд шамшер барои ришгирӣ бошад метавонад шамшер барои ришгирӣ хуб кадом ҷавоб қабул кунем ҷоруб ин варианти дуруст набуд инҷо гап дар бораи ҳамон пойафзоли хонапӯш меравад ё тапочки пойафзоли хонапӯшӣ меравад ки бале ин чизи воқеан ҳам ғайриоддӣ аст ки барои муҷассамаи он чизо дар ки гузоштанд ва ҳамаро ҳамин чиз ҳайрон мекунад воқеанам мисли он ки агар мо барои дигарон гӯем ки мо муҷассамаи зардолу дорем шояд бовар накунанд не барои онҳо як чизи ғайриоддӣ аст аммо мо дорем ё ки масалан як муҷассамаи хушаи гандума дорем яъне ки ин баёнгари он чизест ки мояи ифтихори ҳамон мардум аст яъне ки он мардуми гандумпарваранд гандуми зиёд доранд ё ин мардум зардолуи зиёд доранд ва зиндагишон аз рӯи ин аст ва дигар ҳеҷ бадӣ надорад агар як муҷассамаи он чиз дар пеши назаршон бошад хуб мисли ҳаминам ин пойафзол ёдатон бошад вақте ки қатораҳо пайдо мешаванд мардуми ҷопонӣ ба ин чиз одат накарданд ки бо пойафзол хона дароянд ва онҳо пеш аз ворид шудан ба қатора пойафзолҳои худро мебароранд ва мераванд ва вақте ки ба станция дигар мерасанд баъд мефаҳманд ки пойафзолшон дар ин стансия мондааст яъне ки то ин ҳад ба одати тозакориву ба ин чизе ки одат карданд ки ҳатто ҳангоми вуруд ба қатора пойафзолашона кашиданд
саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. шумо бояд номи як рӯзномаеро пайдо кунед ки воқеан дар гузашта корҳои бисёр аҷоибро анҷом медод. Масалан, як вақт пештар аз парвози одам ба кайҳон миёни як гурӯҳи алоҳидаи мардум, сокинони кишвари шӯроҳо, ҳамон иқдом пешниҳод шуд ва он чиз барои комбинати масъулияи сохтмони шаҳри Сталинобод ки ҷудо шуда ё равона шуда буд. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи кадом рӯзнома меравад ва ин чӣ иқдом буд ки 20 рӯз идома ёфт ва натиҷааш як чизе шуд ё тавлиди як чизе шуд ки барои комбинати масъулияи сохтмонии Сталинобод хизмат мекард. яъне саволи душоха аст, яъне ду варианти ҷавоб аст. Барои ин мо баъзе имтиёзҳоам дар ҷавоб баротон медиҳем. خب اولتر از همه شما فکر کنید که این کدام روزنامه بود که این گونه تشبس‌های واقعا عجیب انجام میداد. خب و 20 روز چی معرکه یا اقدام بود که نتیجه آن پیداشوی یک چیزی بود برای کابینت مسئولی ساختمانی شهر استالینوبود. اگر سوال فهمو است مرامد یک دقیقه وقت برای فکر کردن. اینجا میتوند که انتخابات حزب باشد، انتخابات حزب باشد، روزنامه خطی بلوتین آواز میگیرد 20 روز بعد کابینت ساختمان. روزنامه چی میدونید؟ روزنامه چی؟ Комсомольская правда ما با داخلش نیست. Комсомольская правда جمهوریت صدای مردم بخاری شریف شرق جمهوریت بود خورپشتکان بود بخارا بود. короче тавассути ҳамин рӯзнома ҳамон партия интихоб шуд ва ҳамон интихоб шудаги одам комбината таъсис дод. 20 рӯзда ягон масъулияи сохтмонӣ чӣ шуда метавонад? 20 рӯзда. не савол дуруст фаҳмида накард. сохтмонӣ не инча газета, инча газета. ҳамин иқдом 20 рӯз давом кард, натиҷаш комбинат сохта шуд. ду чизе ёфтанд. як масъулия. типография мумкин сохта шуда. тоҷик матлубот чӣ буд? типография дар тарафи хуруи шариф пештар буд. Мумкин шарқ пеши сирк номаш чи? Шарқ чи ава? садои шарқи озод. Шарқи озод, шарқи озод. газета кати мумкин ягон дев. یک دقیقه وقت شما سپاری شد. مرامد سرداری دسته کی به سوال جواب میدهد؟ аз дастаи мо хусрав ҷавоб медиҳанд. калимаҳои калидӣ вобаста ба калимаҳои калидӣ. инҷа калимаҳои калидӣ рӯзномаа шуд. пеш аз ҳамон парвоз ба марс шуд, баъд масъулияи сохтмонӣ шуд. тақрибан истифода аз ҳамин калимаҳои калидӣ мо тақрибан гуфтанӣ ҳастем ки ин ҳамон ягон масалан аз варақ ягон инҷо ду вариант дар фикри ман ҳаст. масалан аз варақ ягон самолёт, масалан ягон чизи мепаридагӣ, ягон ҳамон ҷо масалан аз варақ сохтани тайёрачаҳо. чизе ки замони кӯдакиҳо мо месохтем. ҳамон ҷо масалан як квеста буд ки дар давоми 20 рӯз бояд як чизе месохтанд ки парвоз кунад. ва ин аз коғаз сохтан 20 рӯз вақта мегирад. бо газетаи навозе ман метавонам ки бо ҳамин коғазе ки рӯи мизи ман аст дар як дақиқа як тайёрача созам. акнун инҷо 20 рӯз масалан барои он ки ҳама хабардор шаванду аз байнаш масалан беҳтарашро интихоб кунад. дуюм варианте ки хай мехоҳам гуфтан, дуюм вариант ман ҳамон намедонам то чӣ андоза масалан ҳамон вобаста аз рӯзномаҳои масалан кӯҳнаи истифода нашуда ҳамон айни ҳол абое мегӯянд масалан зарддевориҳо фикрҳои ҷолиб доред воқеан. фикрҳои ҷолиб дорем. як вақт гулфурӯшҳо ҳам ҳамин гуна дар хонашон газетаҳо зиёд шуд, надонистанд чӣ кор кунанд. баъд гирифтанд газетаҳоро дар гулдаста ё бо газетаҳои кӯҳна гулдастаро печониданд ва ҳоли дига мо баъзан ҳамин чизоро харид мекунем воқеан. бале шояд боз 20 рӯз бепул обуна шудан барои газета бошад. хуб, вале тасаввур кунед ки барои комбинати масъулияи сохтмонии Сталинобод чӣ чиз муҳимтар аст? яъне он ҷо тайёраи коғазӣ ё намедонам кадом як зарддеворӣ шояд у қадар муҳим нест. не? ашёи хом чи аст дар ҷо? сохтмони расмӣ. хуб. шояд аз он ки шумо хеле ҷавон ҳастед намагӣ.
ҳамон баъзе иқдомое ки солҳои пештар буд исора ёд надорем. иқтидомои замонави шояд. Вале дига маҷбур ҳастед ки як варианта пешниҳод кунед ба хотире ки вақт бисёр маҳдуд аст. Марамат, кадоме аз ин вариантҳоро пешниҳод мекунед? Ки намунаи шифира муайян кадом. Биёед ин тавр мекунем. Шумо гӯед ки ҳамон 20 рӯз чӣ иқдом буд? Яъне қисмати аввали савола фаромӯш кунед шумо. Яъне ки кадом газета буд, чӣ ина фаромӯш кунед? Чӣ иқдом буд он? Чӣ иқдом буд ки натиҷааш сохта шудани як чизе ё пайдоиш ё тавлиди як чизе барои комбинати масъулияти сохтмонии шаҳри Сталинобод буд. макети бом, яъне ки шифирое ки бомпӯшҳо ҳастанд ку мумкин ҳам бошад. Бале, барои муайян намудани макети бомпӯшҳо ё ки беҳтаринаш ҷудо намудан 20 рӯз вай додагӣ будан. иқдом эълон карда буданд. кӯҳна оварда супоридан бошад, газетаи кӯҳна, қоғози кӯҳна. Шумо иваз кардан ҳастед ҷобро? Не. ё не? илова дорем ба илова кунед. бале, номи ҳамун газетаро низ гуфтанӣ ҳастем. Шояд ки ҳамун газетаи Садои мардум бошад. фаҳмо. Микрофони озод. Хуб, мо ҷавобҳои шуморо гӯш кардем. ва бояд гӯям ки дар миёни онҳо ҷавоби дуруст набуд. ҷавоби дуруст набуд. ин ҷо гап дар бораи пионери Тоҷикистон меравад. Пионери Тоҷикистон. Ва ҳамон 20 рӯз иқдоме ки гуфтем, иқдоми ҷамъоварии оҳанпора буд. Масалан, замони кӯдакиҳои мо, замони мактабхониҳои мо оҳанпора ҷамъ мекардем ва мебурдем ба мактаб месупоридем. оҳанпора, коғазпора, ҳамин гуна иқдомот баргузор мешуданд ва аз ин оҳанпораҳо экскаватор сохта буданд. ҳамон вақт бо ибтикори як рӯзнома барои комбинати масъулияти сохтмонии шаҳри Сталинобод. Ва ҳамчунин бояд гуфт ки солҳои 60-ум аз ҳамин оҳанпораҳои ҷамъовардашудаи собиқ, яъне ки мактабиёни собиқ Ленинобод ё ҳоли Хуҷанд ҳатто муҷассама сохта буданд. муҷассамаи яке аз қаҳрамонони Иттиҳоди Шӯравиро. ин гуна тасмимҳо он замон баргузор мешуд ва ҳоли албатта ин ҷараён ҳаст, ҳоли мардум оҳанпора ҷамъ мекунанд ва ин барои ширкатҳои алоҳида аст албатта ва онҳо сирф ба хотири тиҷорат ин кора анҷом медиҳанд. аммо он замон мо ин кора комилан ройгон анҷом медодем ва ҳам барои тозагии муҳити зист буд ва ҳам мактаб як миқдори муайяни оҳанпораро ба месупориданд ба давлат. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ мекунем ба саволро Абубакр Қурбонов барои мо фиристодааст ва ӯ барномасоз аст ва гуфтааст ки барномаро тамошо мекунам ва ба ҳозирҷавобон ин саволро пешниҳод кардааст. олими итолиёвӣ хуб Делла Порта, хуб Ҷанбатиста Делла Порта ба дӯстони худ ки дар маҳбас буданд мактуб менавишт. барои он ки мазмуни мактуби ӯро хонда натавонанд, ӯ як роҳи аҷоибро ихтироъ кард. барои ин олими бузург як маҳсулоти хӯрокаро истифода бурд. ин маҳсулот воқеан дар кишвари мо ҳам зиёд истеҳсол мешавад, ҳам ҷонибдорони зиёд дорад, мардум онро зиёд истеъмол мекунанд. савол ин аст ки кадом маҳсулот буд ва ки ҳама мактуби худро, яъне мазмуни асосии мактуби худро Делла Порта дар он менавишт. савол фаҳм аст? яъне аз кадом маҳсулот истифода мебурд? ровии муҳтарам ҳаминҷо аниқ кардан имконият бошад дар он менавист ё ба воситаи он менавист? дар ҳамон чӣ менавишт. дар ҳамон чӣ ба воситаи он равон мекард ё дар он менавишт? дар он менавишт, бале, дар он чиз менавишт. ин маҳсулоти ғизоӣ аст ва мо хеле зиёд истеҳсол мекунем онро.
خب و مردم هم خیلی زیاد آن رو استعمال میکنن. خلاصه در آن چیز مینوشت و با دوستانش که در محبس بودن میفرستاد. نام مرحمت نامبر کنید جو من شیر سوال پیشنهاد شد یک دقیقه وقت دارین فکر کنید. شیر در نظر داشتم چون که همون دوره وای چی گوش نکنید گوش نکنید واریم شیر که وقتی که مثل آب با ترک میادر و همون رنگش میبره. дар он навиштан ка бо چه дигар نوشتم ممکن باید جواب چین دم سو حرف هست که نون کارتشکا فری بسیار استعمال میکنن نون нон боз чи نام мардум кадом аст چی نکنم نون макарон буд кетчуп кати спагетти чи? ва ё бисёр кар дорам мисол лекин вақти ходок мекунад кетчуп кати як ду кетчуп кати худ дута ходок ай набудам вақто кетчуп айда помидор оби помидор чихе набуда вариант бачо бу вариант сайфлу ما در کلین بسیار استحصال бисёртар میکنم ҳамин оз нон аст охи дигар чӣ мақдар мардум круту дам шакаро дам ҳама чиз майонез кетчуп ино фикр недохи дуруст ҷо чӣ ка менависад ҳамон чиз ба хлеб ба не менависад. ҳамон чиз ба менависад хлеб ба чӣ кати менависад барнома یک دقیقه وقت شما سپاری شد مرحمت. айрӯи шартҳои нави бозӣ имконияти имконияти занг занг задан задан. буд ё чӣ хел буд خب дар саршави бозӣ гуфтед ما از بازی دیگر در روی میز شما همین گونه امکان زنگزنی را در یک نوشته میگذاریم و اگر همون یعنی که سینانی که هست بالای میزتون اگر درست بیاد شما امکان دارین که وابسته به اون سوال زنگ بزنین. чо варианти беҳтарин این در روی میز پیدا میشود نصیب باشد و بعضی سوال هست که در قوطی یا با واسطه قوطی سیاه هست و بهترین. این وریانت هم بالای میز شما پیدا میشود. камтар равшанӣ меандозед ин маҳсулот кадом категория бошад кишоварзӣ این محصولات مثلا моеъ бошад сахт бошад ما خیلی زیاد استحصال میکنیم آن رو. خیلی زیاد استحصال میکنیم آن رو. و یک چیز بسیار مهم هم هست و مردم از آن استفاده میبرند. نمونه‌های زیادی آن هست. هرچند که وابسته به صفت آن بعضی فکرها هست ولی به هر صورت این وابسته به همون کارخانه‌هایی است که آن چیز اونجا تولید میشود به قول тухм обҷӯша маҳсулоти در همان چیز می орди نوشت. маҳсулоти орди ҷаноби дар ровӣ ҳамон чиз менавист тухми ҳамун сафед ҳамун аст не тухма намешавад ба фикри мо ҳамун маҳсулоти орди аст аз ор чизе тайёр мешавад мисол ҳамун шириниҳо фарз кардем пичин мегӯем худамон хлеб нон این محصولات نانی бале در داخل آن می نوشتم خیلی یا در ورق می نوشت و در داخل نان می дар گذاشت. он менавишт نان می پخت و همینطور шояд дар худи ҳамун болояш менавист мисол пеш аз пухтан бо кунҷитҳо мисол شاید با حرفای می نوشت که آن رو همه نمیفهمید. бале یعنی که محصولات نانی چه وریانت پیشنهاد میکنیم بچه‌ها؟ شما دو سه وریانت گفتین؟ маҳсулоти нонӣ маҳсулоти нонӣ محصولات نانی бале است. خوب باید بگم که این جواب درست نبود. اگر شما جواب دویمتون رو پیشنهاد میکردین تخم کاملا درست بود. гӯш намекунанда ино айсар ولی من برای شما میگم که او با استفاده از پیگمنتی رستنی و زمج در تنه تخم مینوشت و انتظار میشد که رنگ به درون آن رود. шпирис кати دوباره تخم رو با آب جوشانده میانداخت و خبت بیرونی تخم رو تازه میکرد. با این راه کلمه ها از درون در سفیدی تخم باقی میماندند. یعنی همین بود جواب درست. این سوال از ابوبکر قربانов بود برنامه‌ساز از شهر دوشنبه. تشکر میگم برای شما. خوب در موسم نو بازی اولی ما است با تیم ایزاتروپ. تشکر میگم برای بچه‌ها. یکی از تیم‌های بسیار فعال که بازی‌هاشون همیشه جالب است نابسته به حساب مثل اینکه ما مثلا وقتی بیلیارد بازی میکنیم برای ما دیگه مهم نیست که کی چند و چند میبازد یا برد میکند. برای ما خودیم روند بازی است که ما از این بازی یعنی که یک قناعتمند شویم و حلاوت دریافت کنیم و بازی شما هم بچه‌ها همین گونه است نابسته به اینکه حساب چند و چند میشود ولی خودی روند بازی
ҷараёни фикркунии шумо, андешарониҳои шумо бисёр ҷолиб аст ва фикр мекунам ки мақсадам бояд ҳамин бошад ки шумо аз бозитон қаноатманд бошед, аз ҷавобҳое ки мегиред ва баъди ин бозӣ боз сари кадом мавзӯъҳое ки ҷолибтар буд баҳс кунед. Барои шумо ман самимона изҳори ташаккур мекунам ва ҳамзамон гурӯҳҳои дигарам даъват мекунам. Бачаҳо, марҳамат 6 нафар шавен, биёен ба бозии мо, намояндаҳои касбу кори гуногун ва сину соли гуногуна интихоб кунен, то дар ёфтани ҷавобҳо баротон кӯмак расон шаванд. хуб, ва ҳамчунин ба муаллифони саволҳоам ташаккур мегӯям. Шумо почта электронии маро дар экранҳои худ мебинед. Ба он ҷо саволҳои худро бифиристед. Ман албатта онҳоро баъди санҷишу баъди ине ки як андоза ташхис истифода хоҳем бурд. ташаккур мегӯям барои шумо ва ба бинандаҳои азиз низ ҳамчунин. то барномаи дигар, то ҳафтаи дигар хайру хуш мекунем. Субҳон Ҷалилов будам. Комёбу муваффақ бошед.